Поён хамчин мон. Сомон пул. Ғайри Нурвон дигар, ғайри Нурвон. Ман гуфтам ки болои баъд омаде ҳисоб намекунем, поён мепартод. Хуш ба ҳолаш. Барои боло аз номи мусафедои деҳаи Фатҳобод 400 сомон, аз номи Хуршеди Забравка 100 сомон. Ғайри Нурвон дигар, ғайри Нурвон дигар гардонда. Ғайри Нурвон дигар гардонда, гардонда, гардонда мегзаронӣ. Гардонда мегзаронӣ шавандоз. Гардонда мегзаронӣ шавандоз. Гардонда, гардонда. Барои боло гардонда. 500 сомонӣ пул. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Фатҳобод Фаридун Чавандоз ба аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Моминобод аспи якай Сахидо Ҳантазан Фаридун Чавандоз. Асп бо номи Булул. Асп бо номи Забҳа. Ту номша намедонистай. Ҳантазан. Гардонда мараи боло 400 сомонӣ пул аз номи мусафедои деҳаи Фатҳобод. 100 сомон аз номи Акбарҷони писари Хуршеди Забравчик. Барои боло бекор ҳавори поён. Боло бекор. Барои боло бекор. Поён кун. Поён ҳаракат кун, ҳавори поён. Камера танишад. Достону Клавион сар спирхо. Яъне ман бес ки мезанад. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Сари Сафедхок. Ҳоҷи Достон паҳлавон дар аспи қабул, дар аспи ноҳияи Файзобод аспи акай Абдиабор, асп бо номи Достон, асп бо номи Парвоз. Чӣ гап ай акай Мирзо? Поён ҳаракат мекунем, ҳавори поён. Э бача, ҳамин як нима бес ман ҳамин сувори поёна бинам. Хоб, ҳозир марай боло аз номи песар ҳаракат кишансло. Аз номи мусафедони деҳаи Фатҳобод 400 сомон, аз номи Акбарҷони Хуршед 100 сомон, ҷамъ 500 сомонӣ пул буд. Орифон Шамсулло паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Фатҳобод, аспи раиси Муртазо, асп бо номи Хирс. Табрик раиси Муртазо. Хуш омадӣ Шамсулло паҳлавон. Биё як қисмша ҳамиҷа бигир. Як қисмаш ҳамиҷа. Хоб, хоб, хоб. Марай поён, ҳавори поён мепардои 50 сомон пул. Ҳавори поён мепартоӣ. Усталба да наздик, чӯ да наздик биёр, ходай поён да наздик биёр. Тӯдаи аспи поён да наздик шав. Дар ҳар ҷо напарто ки ҳисоб намекунем. Поён, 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 поён. Туда аса парто наё боло наё поёна эълон. Поёна эълон набиё боло ҷанҷол надоз мегӯ. Ҳамин эълонҳоро гӯш кунен илтимос. Ман поён гуфтестам боло куҷо меой? Мана пештара марай боло 500 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Орифон. Шамсулло Паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Фатҳобод. Аспи раиси Муртазо асп бо номи Хирс. Табрик раиси Муртазо. Бачаҳо илтимос эълонҳоро гӯш кунем, поён бошад поён ҳай кун. Боло куҷо меой? Поёнда парто. Ҳозир ҳавори поён шаҳри Роғун деҳаи Қалъаи Нав. Ҳикматёр Човандоз дар аспи падараш, аспи бобои Ҳоҷи Зиёрат, асп бо номи Самурай. Хуш ба ҳолат. Хоб ҳаракат мекунем марай боло. Аз номи Алиҷони Хуршед якта чорисиркаи кори калон. Марай боло аз номи Алиҷони Хуршед якта чорисиркаро Идибек Паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой, аспи бобои Ҳоҷи Тағой, асп бо номи Паланг. Асп бо номи Паланги Сарой. Хуш ба ҳолат бобои Ҳоҷи Тағой. Якта чорисирка аз номи Алиҷони Хуршед. Бекор. Марай бо бисёр меҳнати хуб мондӣ. 20 метр мондӣ. Меҳнати маъруф буд. Хай меҳнати ҳар дутонаи Маъруфулло Палвон. Кадомет ки набошӣ 20 метр қафо мондӣ да 20 метр. Маъруфулло ҳам меҳнатҳои хуб кардӣ, қандто назанем. Поён ҳаракат мекунем поён. Ҳавори поён 50 сомонӣ пул. Кӣ боша Бахтиёра? Боз дар дасти Бахтиёри деҳаи Гултепа. Якта чорисиркаи кори калон аз номи Алиҷон писари Ҳоҷи Хуршед. Шариф ба ҳаво бардошта. Поён ҳаракат мекунем поён поён гузашта буда. Якта чорисирка марай боло да. Марай боло якта чорисирка кори калон. Боз дар дасти Ҳоҷи Сайриддини шаҳри Душанбе. Якта чорисирка. Поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳавори поён. Оз як секунд бес. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Гултепа. Бахтиёр Човандоз дар аспи шаҳри Роғун, аспи акаи Туғиён, асп бо номи Туруқча. Марай боло якта чорисирка буд. Шаҳри Душанбе Ҳоҷи Сайриддин Паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Фатҳобод, аспи раиси Муртазо, асп бо номи Ғизол. Хуш ба ҳолат Сайриддин Паҳлавон. Табрик раиси Муртазо. Поён 50 сомонӣ пул. Хуб, ҳаракат мекунем марай боло. Марай боло аз номи Бахтовари Исроил 500 сомонӣ пул. Беҳрӯз мезанад эй хиш ба ҳола. Поён. Ҳавори поён 50 сомонӣ пул. Мана ҳозир марай боло аз номи Бахтовари Исмоил 500 сомонӣ пул буд. Шаҳри Норак Беҳрӯз Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Орифон, аспи раиси федератсияи бузкашӣ ноҳияи Файзобод, аспи ҳоҷи Холмурод Розиқов, асп бо номи Рахш. Табрик ҳоҷи Холмурод Розиқов. Хуш омадӣ Беҳрӯз палвони шаҳри Норак. Поён. Бе қантазан. Марай боло аз номи эшони Юсуфҷон. Куҷо меёй? Хуб, ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Сари Сафедстон паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Кулобиён аспи раиси Толиб, асп бо номи Зеби Майдон. Табрик, табрик, табрик ҳоҷи Достон палвон. Аз номи эшони Юсуфҷон 400 сомонӣ пул. Марай боло аз номи эшони Юсуфҷон 400 сомон пул. Деҳаи Орифон я дастгирӣ куна, ин парвиз биз куна, бо биз метиҳем. 400 сомон пул. Парвиз набудаку, парвиз этагар будаку. Гардонда, гардонда мегзаронӣ. Марай боло гардонда мегзаронӣ. Марай боло гардонда мегзаронӣ. 400 сомон пул. Ай номи Комили Сайфулло дар номи човандозои деҳаи Сарой 100 сомон пул. Дар дасти Идибек палвони деҳаи Сарой. Гардонда. Марай боло бекор ҳавори поён. Марай боло бекор ҳавори поён. Пешманагии гудак. Яъне бес ҳами овоза фаҳмам човандоз. Марай боло бекор ҳавори поён. Дар номи човандозои Сарой аз номи Комили Сайфулло деҳаи Сарой 100 сомон. Ҳаракат мекунем ҳавори поён 50 сомон пул. Поён мепартой. Поён мепартой. Поён! Намефаҳма гапа. Поён да мепартой мегум. Поён намефаҳмӣ. Бо поён мебарад охи. Бо медрӯя. Ҳавори поён да партой. Эълонҳоро гӯш кунем. Поён, поён. Чизе эълон нест, нест. Ҳавори ҳавори поёнда мепарто чувандоз. Мирзо хафиқат. Пиргур гай, пиргур. Сахт мекашам. Пир шидо хуеман. Анаму тӯдаи аспи поёнда мепартой, бозгашт аз номи эшони Юсуфҷон 400 сомона мемонад. Равза дучка. Мегириш. Равза дучка. Боз дар дасти Равзатулло чувандоз. Поён, поён, поён. Аспа тоте. Ҷилатагир поён айка. Поён хамчин мон. Медава аспи хуба. Ҳаракат ки поёнтар, поёнтар, поёнтар. Бисёр меҳнати хуб кардӣ, камтар мондӣ. Поёнда мепартой, ҳавори поёнда. Biz дар дасти Файзиддин палвони деҳаи Обшорон ая. Ана Файзиддин бар ин бари. Мара боло. Аз номи эшони Юсуфҷон 400 сомонӣ пул. Аз номи эшони Юсуфҷон мара боло 400 сомон пул. Писари бобои эшони Мирзо. Чинкини Файздин мефорам да қантазам. Ин сувори қадим аёхи Файздин бо ҳар хел набошад. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Обшорон. Файздин човандоз дар аспи худаш, асп бо номи Будулай, қантазам Файздин палвон. Дар номи човандозои деҳаи Сарой аз номи Комили Сайфулло 150 сомон пул. Новобаста кадомаш мерорад. Ҷа дастгириш ки бела. 400 сомон пул аз номи эшони Юсуфҷон. Рӯз дар дасти Беҳрӯз човандози шаҳри Норак. Гардонда. Рӯз дар дасти Муҳаммад Паҳлавон. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Муъминобод. Сахт мекашад. Бекор. Мара боло бе. Довари майдон акай Мирзо аями боло тамошо кун ки хато нашава охири маърака. Ки бошад? Biz закадем дигар. Biz дар дасти Хуршед човандози шаҳри Норак. 400 сомонӣ пул. Бекор поён. Марай боло бекор ҳавори поён. Марай боло бекор. Сайридин охи ҳоҷ Сайридин майдамидин ёну медонӣ бугу. Мемонем охир мемонем. 400 сомон пул аз номи эшони Юсуфҷон гардонда мегзаронем. Беҳрӯз боша. Поён. Маҳмадло шаҳри Ҳисор ҳалол. Чӯбандозаи калонам Акай Маҳмадло аспи кияй? Асп. Ҳаракат мекунем ҳавори поён 50 сомон пул. Мана ҳозир мараи боло аз номи эшони Юсуфҷон 400 сомонӣ пул буд. Шаҳри Ҳисор Маҳмадло паҳлавон дар аспи ки ҷой ака? Аспи ки ҷоя ман аспа нашинохтестам. Аспи шаҳри Роғун, аспи Сайдамир паҳлавон, асп бо номи Черна. Табрик Маҳмадло човандози шаҳри Ҳисор, хуш омадед. Поён 50 сомон пул. Поён ҳаракат мекунем поён. Сайридин ая? Мана ҳозир мараи боло аз номи эшони Юсуфҷон 400 сомонӣ пул буд. Шаҳри Ҳисор Муҳаммадло човандоз дар аспи шаҳри Роғун, аспи Сайдамир човандоз, асп бо номи Черна. Табрик. Асп кия? Дубай? Хоб. Аспои Ҳоҷи Холаб майдон буруре. Ҳавори поён шаҳри Душанбе Меҳроб човандоз дар аспи ноҳияи Рашт, аспи бобои Ҳоҷи Самад, асп бо номи Дубай. Табрик раиси Сатор ноҳияи Рашт. Хуш омадед меҳмонои ноҳияи Рашт, хуш омадед. Мара боло аз номи Аҳмадҷони Дониш 600 сомонӣ пул. Даст охир мемонад. Поён. Чӣ ака Мирзо? Мана ҳозир аз номи Аҳмадҷони Дониш 600 сомонӣ пул буд. Шаҳри Роғун деҳаи Қалъаи Нав, исе беҳсе бача. Поёнда биз бекор, поёнда биза бекор кунем, охир мекунем. 600 сомонӣ пул буд. Шаҳри Роғун деҳаи Қалъаи Нав. Ҳикматёр човандоз дар аспи падараш, аспи бобои Ҳоҷи Зиёрат, асп бо номи чемпион. Хуш ба ҳоло. Табрик ака Ҳоҷи Зиёрат, биз бекор. Биз бекор ҳама болои така бирем, дуо мекунам, охир мемонем. Акай Мирзо, мардум корошон Аловуддин асп бо номи Самарқанд. Табрик ака Аловуддин. Ҳаматон болои така ҳаракат кунед. Э бача, э бачаҷон, илтимос кам тараки дига тоқат кун. Охир бузая! Э бача, чӣ гапа? Охир ман намефаҳмам. На поён ба. Пеши ҳидой. Пештар сомонӣ пул буд. Шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав. Ҳикматёр Човандоз дар аспи падараш, аспи бобои Ҳоҷи Зиёрат, асп бо номи Чемпион. Табрик. Бача, поёнда парто, охир ай бозӣ бурмада буд, бо ишоло омадест яка. Ишоло дигар дур намерава. Ҳам хел аст? Моро напарто охир. Қандто назанем. Мардуми сарбаланди деҳаи Фатҳобод, хуш ба ҳолтон ба ана ҳамин маъракаи ташкил кардагитон. Қандто назанем. Ба раисои маҳаллатон раҳмат, ба раисои маъракатон раҳмат. Оҳ, ана нигоҳ кунед. Ба диққати ҳамаи мухлисон, ба диққати ҳамаи човандозон, ба диққати ҳамаи меҳмонон расонида мешавад, ки ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе дар ана ҳамин майдон аз тарафи ҷавонмардони деҳаи Орифон маъракаи кушоди бузкашӣ баргузор мегардад. Ҳамаи шуморо даъват мекунем ба ана ҳамин майдони 30-солагии истиқлол. Ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе. Ҳамин хел аст? Ягон намояндаро бо роҳӣ ки аниқтар шад. Ана ҳамин хелбуз аз тарафи Парвиз Човандоз, аз тарафи ҷавонони деҳаи Орифон ташкил карда мешавад. Ҳаматон марҳамат. Навори поён, шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав, Бинёмин Човандоз дар аспи шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав, аспи Рамазон Паҳлавон, асп бо номи Русская ракета. Табрик, Рамазон Паҳлавон. Хуб, охир анамо така худаш аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомонӣ пул. Боқӣ ҳаматон хуш омадед. Ба диққати човандозу мухлисон мерасонем, ки ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе аз тарафи ҷавонмардони деҳаи Орифон, хусусан аз тарафи Парвиз Паҳлавон, маъракаи кушоди бузкашӣ баргузор мегардад. Ҳаматона соҳибои маърака даъват кардестем. Марҳамат. Охир аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомонӣ пул. Аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомон пул. Ана ҳамин лос дар болош. Акай Мирзо, ҳазор раҳмати калон барои доваритон. Бисёр доварӣ нағз. Ҳамин охир шакр нағз нигоҳ кунед, ки асосайда ҳами очкои охир асосай. Хоб, мараи боло. Охир 1000 сомон пул аз номи Салимҷон Салимов. Боқӣ ҳаматон хуш омадед. Аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомонӣ пул. Аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомонӣ пул. Дар Ризвон. Буз дар дасти Беҳрӯз Човандози шаҳри Норак. حکومت مقفه حکومت. Наврӯз канд. Буз дар дасти Наврӯз Човандози деҳаи Заркамар. Мардуми Заркамар, як дастгириш кунем. Поён айкун. غلط غلطی خودش. Боло бекор. Меробшо, бубро, айдури одамо бро. Яъне мабез, я тараф бес. Оса, оса бро. Ана шудаку. Пеши мара наги аку. Эй бача. Эй бача, яъне мабез. Ами охира касе ки бурван анами такай нава бия ай пеши ма бигира у такара ҷош дамона. Ина и такара мети. Поён, поён, поён бар. یه چی خیلی شید به معنیشی Eke biz garına bu ay banyo biçu. Хоб, охир. Аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомон пул дар болои лос. Анами така худаш. 1000 сомон пул аз номи Салимҷон Салимов. Назана, назана, нигоҳ кун. Oli ne? Hani akım yoranı? No. Ha iyi çiz mi? Ya просто اعلانش. Ноҳияи Файзободи ай Муминобод Муҳаммад Човандоз дар аспи падараш, асп бо номи Бошукӯ. Охир, охир, 1000 сомон пул аз номи Салимҷон Салимов. Охир. Я дастгирӣ кунед, ҳафтаи дига биз метиҳам мардума. Охир, аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомон пул. Э бача, яъне ма бесай пешум. Э мусафир, э илтимос, мардума яъне ма куне, яка охири бизай шаурма биги мардума исид бара шаурма та фурӯш чӣ мекоида иҷету усу бесе. Бача, қафо бис, қафо бис. Гардонда, гардонда мегзарони охирая. Аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомонӣ пул. Аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомонӣ пул. Behruzi şahre Nora Nora. Я бори дига бигардон, я бори дига бигардона. Ne? این هست دیگه آدم اومده. Охир, аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомонӣ пул. Олян дамба. بعد سرش داره سره. نمیمونه شا. Охир. Олян дамба. نه دور برو بود با رزگاه قدی بیو تلفا رگیو رو میتونی در بوده خیلی. Ҳаракат мекунем поён. میرم تو میخرم بعد از خون میرم. بمونش بلا ای بلا افتی. Поён шуносум кия? Сайрудин поён будааст. Ҳама тоқ. Хуш омадед. Ягон камбудӣ боша, бахшиш. Ҳама каса хуш омадед. Ҳавори поён, шаҳри Ваҳдат, Умар Чувандоз дар аспи шаҳри Роғун, деҳаи Қалаи Нав, аспи ҳоҷи Абубакр, асп бо номи Ласточка. Хоб, қафоби ҳами чувандоз, бия пеши ман. Хоб, мана ҳозир охир аз номи Салимҷон Салимов 1000 сомонӣ пул буд. Шаҳри Душанбе, ҳоҷи Саҳриддин Паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Орифон, аспи раиси федератсияи бузкаши ноҳияи Файзобод, аспи ҳоҷи Холмурод Розиқов, асп бо номи Чемпион. Хуш омадед, ҳама каса хуш омадед. Табрик, табрик, ҳоҷи Холмурод Розиқов. Ҳаматон хуш омадед. Ягон камбудиҳо боша, бахшиш, узр.